ҳавас ба як ҳисси патриотӣ 3 моҳ кор кардем. аввалин рафтори нодурусте ки ман дар он ҷо ҳис кардам, ин таърихи 27 феврал буд. Он ё озмун буд оиди иншои беҳтарин. ин озмун дигар нафар машғул буданд. муини раиси ҳизб раҳнохон бобоҷониён машғул буд. мо фақир раҳнохон бобоҷониён якҷоя низомномаи иншоро тайёр кардем, як ҷоя. баъд ман рафтам имзои муовини аввала гирифтам барои тасдиқи низомномаи иншо. дар он ҷо қайд карда шудааст ки иншо фақат барои донишҷӯёни пойтахт. пас он мо ба корҳои бо соҳибкоро машғул будем, тадқиқот ташвиқот бурда будастем. ман омадам бегоҳи чоробина қайд кардам, вақти тӯҳфаҳоро доданда, вақти ҷои аввалу дуввум 3 моҳ озмун карданда, эълон карданда, бобоҷон ғафуров гирифт. кулли ҷавонони ҳизб, ҷавононе ки дар толгор иштагӣ буданд, аъзоёни ҳизбу аъзоёни ташкилоти созандагони ватан эътироз гирифтанд. додзаниҳо бисёр шуд ки чаро эълон шуда буд ки барои донишҷӯёни пойтахт аммо ҷора гирифтанд донишҷӯи хуҷанд. яке аз муовинони раҳбарияти ҳизб ба маҳалгироӣ гунаҳгор кардааст. ин ягон асос надорад, чунки вақте ки як озмун шуд ва озмуни ҳизбия дар назар дорад, дар озмун як ба як шахс муҳокима ёки хулоса кардан ба як шахс вобаста нест. унҷа гурӯҳи доваро мешавад, ҳайати ҳакамон мешавад ва ҳайати ҳакамон муайян мекунад ки ба чӣ қобил асту қодир асту умуман ғолиб муқаррар мушаххас карда мешавад. ба таври коллективӣ ин чиз ҳал карда мешавад. ман пешниҳодои бисёр кардам, ҳизбат пешниҳодои маро намедонам барои чӣ таъсирӣ накардам. аз он ҷумла ман пешниҳод кардам ки гурӯҳи мобилии гурӯҳи 100 нафараи ҳолатҳои фавқулода ташкил кунем. гуфта намешавад ҳайни ташкилот бояд як дар тоҷикистон як сухтор мешавад, як ҳолатҳои фавқулода мешавад. ман аллакай сармоягузорро ёфта будам, моро автобус медоданд, мо ҳолатда мерафтем, хизмат мекардем. фарз кардем файзобод ҳодисаи кишид ҷамъ мекардем, мебурдем ҷавонро, мақомотҳои дахило ҳар чӣ ки мегуфтанд мо гапшона мекардем. ҳеҷ идеяи маро дастгирӣ накарданд, ягон идеяи маро дастгирӣ накарданд. худаш як муаммое, ман худам ҳайронам. ман кор кардам, ман натиҷаи корим соз бурдак, ман корҳои хеле хидматбоӣ накардам, хеле гуфтам корҳои фундаментале кардагием ки мемонам, ин корҳо мемонам, на инки корҳои фарҳангӣ. 23 феврала ҷашн гирифтан, 8 марта хай наврӯзиро ҳо бисёр хубе, лекин мо қадар тараққӣ кардагӣ нестем ки ҳама хоҳои худмона дар чорабиниҳои фарҳангӣ сарф бикунем. баъзе иқдомҳое ки кардан мехост ё карданӣ буд, ман фикр мекунам ки ин худнамоиштии ҳаст, пеш аз ҳама худнамоиштии ҳаст ва он хизматҳои фундаменталӣ ки мегӯяд, он хизматҳо аслан шахсан моли шахсии исфандиёр абдураҳмонов нест. ин он пешниҳодҳо ёки хизматҳое ки фундаменталӣ мегӯяд, ин моли тамоми дастгоҳ аст. вақте ки идея уман ғояҳои тамоми кулли кормандон ҳаст ва пеш аз ҳама аз ҷониби муовини аввал ин чизҳо пешниҳод шудагӣ буд. ҳизб худаш даъват кард корда, ман ҳаракат накардам. ман одами берунам будам, ман дар тоҷикистон таваллуд шудагиам, ман дар тоҷикистон калон шудагиам. ман одами берун ки ҷо ҳастам. шояд дар даруни ҳамун ҳизб фарои ки ҳамин гапа мегӯянд ё ки дар ҳукумат кор мекунанд, одамои берун мебошанд. лекин маро худшон даъват карданд корда. чӣ хел ман одами берун ҳастам? ман одами ки ҳастам? ман одами берун нестам. ман одами тоҷикистонам. ман сиёсати ҷаноби олиро дар байни соҳибкориам пеш бурда метавонам, дар байни ҷавонорам пеш бурда метавонам, яъне дур аз ҳизб. аслан гирем раиси созандагони ватана шӯрои ташкилоти ҷамъиятии созандагони ватан интихоб мекунад ва он қадар майли ба пешниҳод кардани ин шахс набуданд аксарияти кулли аъзои шӯрои созандагон. лекин бо пофишории истодагарии яке аз муовинон латифзода асрор қурбониён ҳамин чиз амалӣ карда шуд. айни ҳол ман дар Симферопол мебошам.
من به خاطر با به خاطر احتیاطی خودم از ترک سفر کردم. نه مرا تهدید نکردن راستی گپ، اما این تجربه بسیار پهن شدگی در بین همه وزارت و مقامات ها پیشرویشان در پس دادن این و آن شخصیت میبینم. به خاطر بخطری ما وطن برآمدم. در اینجا یگان خیلی تعقیب و فشار بگیم نسبت او انجام داده نمی شود. این یک با طریق کلکتیوی شورای سازندگان همین اظهاراتش محکوم میکند، محکوم کرده ایستاده است. ما فکر میکنیم که در نهایت اسفندیار عبدالرحمنوف با کرده خود اندیشه میکند، عموما یک پشیمان هم شاید شود. ما اعضای حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان بودم، هستم و میمونم. اویدی هر نفرانی که هر چیز میگوین من نمیدونم، باید گفته هر چیز گفتن میگیرم.